бародаро бинен, нигоҳ кинен, мақсад бародари тоҷикмон айдениё гузашт, мақсад ёрдам. ин ҳамин бародари тоҷики мо ин ҳамин рӯз абети ин ҳамин дар охай ғарқ шуд, тақдири илоҳӣ. ин ҳамин озерда ина бародаро трапарова метро топристан таги ов шуд бародаро. 7 июля ҳамин рӯз 2020 ин ҳамин рӯз шуд. Мақсад таваллудш 90 ба он хотире мекунем ҳамира ки кадоме чанқе метавона ба возможност падару модари ҳамин камбағалда ёрдам куна радноё. бисмиллоҳ куна. И мо ҳама дар ғарибем ба сари ҳар як банда меояй. ҳама мемирем. ай Аллоҳ омадем, ба Аллоҳ мерем. Кадоме метавона ба возможност ёрдам куна. иншоаллоҳ савоб мераса. бо як модари касалӣ доштай, бародари касалӣ доштай, падаршам камбағал будай, бародаро касе метавона. бача 21 солаи нав зан гирифтагӣ омадагӣ дар карантин мондагӣ ай. нав зан 4 гирифтагӣ моҳ ай. пеш зан гирифта, 1 моҳ зиндагӣ кадай омадаги. ина бародаро як болида нишонат метем, нигоҳ кинен, мақсад на барои лайк, на барои на барои вай кадоме метавона памери возможност ёрдам куна.